салом дӯстони азизам, умедварам ки ҳама шумо хубу тансиҳат ҳастед ва ҳозир мо баромадем берун. дӯстонам, хонада гуфтем камтара харидча кунем. чанд қаш шуда буд ки берун баромадагӣ набудем, на ман на кӯдак. ҳамишавара мерафтан кор, меомадан, тамом ҳамин хел рӯзамон мегузашта дар хона. имрӯз шаварам барвақтар омадан ва хостанд ки якҷоя берун баромада камтарак харид кунем ва бо мо бошед, моро ҳамроҳӣ кунед дӯстони азизам. имрӯз влоги мо мешавад влоги шабона. ягон бор мо ин хел влоги шабона кардагӣ набудем. ман сиёмка фақат рӯзо мекардам. вақте ки рӯзо шаварам хонада бошанд, мо мебароем берун, ҳамин хел магазин дар харид мекунем, мебиёем. ҳозир ки чанд қаш шуд подряд кор кардистиям ва мо набаромадестем берун. имрӯз акнун баромадем. имрӯз влоги мо ҳамин хел шабда мешавад дӯстони азизам. касе ки микаили моро ёд кард, микаили мо нағз ҳамин хел вариш ки харидемша, якум бор намедонад ки чӣ хел дастоша вай кунад, дадаанаш мезанад, каш мегӯяд. кунун якум бор ҳоли омӯхта нест. камтар ҳамин аввал мо ин дастакоша инҷаш ранги варишкӣ мешуд. ҳозир ин камтар майдатар шудагӣ, дастош неудобни аст дар даруни вай. барои ҳамин варишкӣ харидемша. хел дӯстони азизам, шумо ба чӣ коро бор машғул ҳастед? ҳама шумо хуб ҳастед? саломатиятон? мо ки айтвер омадем, дигар ҳамин хел мондем, на влог кардам, на ин чӣ. имрӯз иншалло ки камтарак влог мекунам барои шумо. ҳозирак мо буромадем ай торговый центр, харид кардем. акнун хона рафтестем. ҳозир мошина мебиёранд, баъд меравем. дӯстони азизам, аллакай мо омадем хонадаем. ҳамин қадар харид кардем толка барои хона. ин хариди мо қариб ки як моҳда мебарамона ва шояд ки кам як моҳ камтарак, як моҳ зиёд ҳамин қадар мебарад. ва инҷа да ҳама чӣ харидем ва инҷа да гӯшти мурғ. бисёр одамо менависанд ки шумо гӯшти мурғи ҳалол мехарен ё ки магазинӣ, бале мо гӯшти мурғи ҳалол мехарем. на чӣ хеле мебинед инҷа да ҳалол навистагӣ ва ҳамин чизо харидем барои хона. ин карад средства гирифтам барои пилта. инамин намудаш намедонам оли ин чӣ хел бошад. ягон бора ин истифода бурдагӣ нестам. якум бор ина гирифтам. як бор гуфтам кани истифода барам. инҷа йогурти мо рехт, инҷа зер шудааст ва гуфтам истифода барам кани чӣ хел пилтаро тоза мекунад. ва барои ванав туалет дамез гирифтам. бениҳоят дамез ба ман маъқул аст. ҳамин хел тоза мекунад ванав туалета, хел доғоя тоза мекунад. ягон ҷо зард мешавад, тоза мешавад ба ҳамин дамез. инҷа да харидем перчатки. ҳозир ман духовкая шутанӣ ҳастам ва дамез вақте ки мешӯям бе перчатки дастома мезанад, дастоям бениҳоят безеб мешавад. хеле намуд пустак мепартоям баъди чанд рӯз. харидем ҳар хел йогуртҳо барои микайҷона сок, михел вай йогурт, инҷа да приловка, тухм ва ман ҳозир гузаштагӣ ҳастам дар қисми ҳамихали чой. ҳамихали чоя хӯрданаша сар кардагем. аввал ман фақат кола мехӯрдам, сок. ҳозир дигар иноя хӯрда наметавонам, фақат чой мехӯрам. дӯстони азизам, ин буд хариди имрӯзаи мо. ҳозир мебинем ки чанд сумда мо харид кардем. инаи чеки мо харидем 3676 рубл ва обши ҳамин ҳама шудагӣ буд 5000 ва шуд скидка. мо карта кати картаи лента дошта боши скидка мешавад. бинед 1442 рубл скидка шуд ва нархи харидагӣ мо шудак 3676 рубл. мо фақат барои хона 4000 3000 ҳамин хел чиз сум қати харид мекунем ва хела мебарад ин хариди мо. инҷа да ҳам мевагӣ аст, ҳам овиши аст, ҳам вай ҳаст барои хӯрдан, ширу сметану йогурту равғану ҳамин хел чизо барои хона. ҳамин хел дӯстони азизам,
ҳозир акнун ман бояд сасика қати тухм жарид кунам. Шаварам дар Флорида аст. Мо ин карат анамин намуд сасика харидем. Намедонам ин ҳоли чӣ намуд бошад. ин оваш аллакай накушодиян якташа хурдиян шаварам кати Микаилҷон бинед обаш рехтест. ҳозир акнун ман мегирем жарид мекунем қати тухм. бо ма бошед дӯстонам. бо харидем ҳамихел памперси трусики барои Микаил. Хаггис харидем. Намедонам ин чӣ хел памперс бошад. як бор мо гирифтагӣ будем бе турсикша. он вақт Микаил майдаак буд, ба мо махкул шудагӣ набуд. мо фақат памперси мегирифтем. ҳамин хел вай охирон вақто ба мо махкул нашудеста, чунки Микаилҷона кунҷаша ҳамин хел ҷазир мекунад, сурх мешавад, даже хун мебиёяд. Бечораи кӯдак ҳамин хел намедонад, гиря карда мегардад. мо изорчаша мебурорем, памперша мебурорем, сабук мегардад. ва ин карат хостем ки хаггис харем, турсики харем, кани чӣ хел бошад. як бор инам проверка кунем, кани кӯдак да мефорад ё ин ки не. кадоме ки амин истифода мебарад, илтимос нависед ки чӣ хел аст, ба кӯдакҳои шумо махкул аст, ба шумо махкул аст ин памперс. ин якум бор гирифтагии мо. ина гирифтем 700 чанд рублда, 52 дорад, размери 4. ҳамин хел дӯстонам. ҳозир акнун ман тухм қати сасика жарид кардестам барои узун монад. баъд мо шишта узун мекунем. баъди узун кардан мехоҳам ки анамин духовкая тоза кунам. чӣ мебинед ҳамин хел сиёи безеб шудааст. ҳамин рӯзи зодурӯзи Микаилҷон якта грил мондагӣ будам духовкада. ҳамин хел вай парида ҳама ҷо ҷазир шуд. баъд хонаҳо дуд кардагӣ буд. вақти меҳмонҳо омадан бениҳоят хонаҳо пури дуд шудагӣ буд. ай ҳамун рӯз дигар ман ҳамин духовкая нашуштам, ҳеҷам тайёр накардагӣ ки будам. дигар духовка аҳамият надодам. бинед ба чӣ аҳвол шудааст. ҳозир акнун ба номи средствои харидагим ҳозир ҳама ҷошта пошидам. қаместад шушта тоза мекунам. кани мебинем чӣ хел тоза мешавад. хӯроки моям тайёр шуд. хӯроки тез тайёри мо. ҳозир акнун мо шушта ужун мекунем барои мо иштиҳои таом. агар ки шумоям хурдеста бошад, ба шумоям иштиҳои таом дӯстонам. ина духтаро ҳозир якум борда ҳамин қадар тоза шуд. чӣ хеле мебинед боли мени тоза карда. якум борда ҳамон средства ҳамин қадр тоза кард. ҳозир бо дарунаш шашакида мондам. дуюм бора боз средства мепошам. бо дуюм бора мешакам тоза мекунам. кани чӣ хел мешавад. дӯстони азизам, ҳозир ман духовкая полни шуштам, кати пилтар. ҳозир акнун мебинем ки чӣ хел тоза шуд. на дӯстони азизам, бинед чӣ хел тозаи хушрӯ шуд. инҷа ҳама чирк буд, тоза шуд, неки ананҷоҳош монд ва як борда намеравад. я ду бор дига шӯям, шояд ки тоб тоза шавад. чӣ хеле мебинед ҳама хел тозаак шуд. на болоинам ҳам хел тоза шуд. намехел ҳозир нишон медиҳам ки ба чӣ средства шуштам. средства бениҳоят нағз будааст. даже бинед анамин ҷое ки наклейка дошт ҳамихел шоколадни буд. ҳавай средства ҳамаша зад. ҳамихел вай шуд, сафед шуд, ҳамаи нур рафт. даже инҷа безеб шуд. неки полнина тоза кунӣ баъхел сафед шавад, шояд ки нағз шавад. намехел дӯстони азизам, духовкаи моям тоза шуд. ҳозир акнун средствои нишон медиҳам ба шумо. ина ҳамон средствое ки ман ҳозир духовкаи шушта тоза кардам. нағз будааст ин средства. неки эҳтиёт кунед ки бениҳоят средствои ҳамин хел ваяш безеб. вақте ки дасткати мешӯед, даста мумкин ки занад. ман перчаткати шуштам, тоза кардам. чӣ хеле ки нишон додам, инҷо ҳама пустош хесту бинед безеб шуд. ман инҷа фақат мешуштам. ин хел намешуд. ана ин кати шапидам. ин хел вай дорад. хел вай карда шапидам. ам хел камтарак истод ба губка шакидам ки полни инҷа рафт. инҷа безеб шуда монд. хай духовкааш хеле ки нишон додам. до после гуфти гапо бениҳоят нағз тоза кард.
як дубор دیگه به هم میشویم با خوشتر تازه میشود. دخترها حاضر میخواهم که کوکتل تیار کنم. کوکتل خانگی. برای ما در کار از کوکتل یگام نمود فروکت فرقش نیست چیزی که باشد. من گرفتم بانان و کیوی. من فکر میکنم که همین دو میوه به نهایت با مزه می آید در درون کوکتل. و باز برای ما در کار از یogورت فرقش نیست که میگیرید یا که میاندازید یا که نه. با اینجا دم شیر شکر با کمتر دیگه آب تر کار می شود. ولی اکنون من تیار میکنم. میوه ها رو در درون یگام چند خیل می اندازیم. من خیل کسروکه گرفتم. باز کمتر دیگر ای بالا شکر میکنیم. ولی اکنون با بلندر میزنیم شه. مایده میکنم وزیر. من همی خیل که مایده کردیم. اکنون شیر رو یک جای میکنیم. با در شیر با بلندر میزنیم. اینجا من شیر و یogورت رو یک جای کردم. وزیر همش کلی هم خیل بلند میکنیم که یک جای شوند. دخترها کوکتل ما هم تیار شد. آسان تیار کنید. به نهایت بامزه است. باور دارم که برای شما پسند می آید. تیار کنید با کودکای خودتان. با کودکای هم نیز پسند می آید. دوستان عزیزم کوکتل های ما هم تیار شد. به نهایت آسان تیار کنید است. شما می توانید که برای اهل خانواده خودتان تیار کنید. در اینجا من با همراه شما خیر خوش میکنم. خیر دوستان عزیزم با خود در پناه خداوند باشید تا ویدیوهای آینده. خیر.